Салом ба ҳама, боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, шуморо ҳам хел сайта нишон медиҳад. Поёнтар меоем дар инҷа значоки Play Market нишон додагай, Google Play нависагай, Google Play-а интихоб мекунем. Бозиро дар Play Market нишон медиҳад, установка мекунем бозиро. Дар инҷа барое ки мо пул кор кунем, пуломон гум нашавад, мо бояд регистратсия кардагӣ бошем. Барои регистратсия кардан аз тарафи дасти чап угли боло менюро интихоб мекунем. Дар инҷа мо метавонем бо воситаи электронии почтамон ёки Google аккаунтмон регистратсия кунем. Ман Google аккаунтро интихоб мекунам, бо воситаи Google аккаунт регистратсия мекунам. Тамомо регистратсия кардем, мегзарем ба таври пулкоркунӣ. Play Time-а интихоб мекунем. Дар инҷа моро бозиҳоро нишон медиҳад ва мо ҳами бозиҳоро установка мекунем, пулкор мекунем. Ва ин бозиро агар мо установка кунем, ҳар як раунде ки мо мегзарем, мо 3 танга кор мекунем ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Play Now-а интихоб мекунем, бозиро дар Play Market нишон медиҳад, установка мекунем бозиро, мекушоем бозиро. Дар инҷа меоем, мо бояд аружа бихарем, барои бозӣ кардан улӯчи тазер мекунем, аружаамонро мехарем ва менюро маҳкам мекунем. Меоем пеши дар инҷа ҳами одамчакҳои зомби омадисай, мо ҳамиёро мепаронем ва вақте ҳами бозида мо буридем, ҳар як раунде ки мо буридем, мо пул кор. Ва инам ман раунда гузаштам. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар боло аз тарафи дасти рост коробкачаро интихоб мекунем. Дар инҷа мо ҳар 48 соат пас метавонем дар инҷа як бор пул бубурем ва болода боша нишон додагай ки чанд қадар пул бурида метавонем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Refill Earn-ро интихоб мекунем ва дар инҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард, мо 5% кор мекунем ва ҳар касе ки реферални коди моро нависта 250 танга кор мекунем. Ва ин поёнда бошад, ҳами реферални коди моа копиро зер мекунем, копировать мекунем. Ҳами реферални кода дӯстомонда роӣ мекунем. Ва менюро интихоб мекунем. Use invite кода зер мекунем. Дар инҷа your invite код, ҳами коде ки мо копировать кардем, дар инҷа ставитш мекунем ёки дастӣ менависем, фарқ надорад. Кода ки нависем, submit invite кода зер мекунем ва ҳам мо кор мекунем, ҳам дигарҳо дополнительно бо ягон сум бонус танга кор мекунем. Поёнтар меоем, инҷа offer partners ҳастай, яъне ки партнёрое ки қатъи ҳами бозӣ ҳамкорӣ доранд, инҷа бо дополнительно сайтҳо добавит кардагай. Ва ман ними сайтча мекушам. Дар инҷа got it зер мекунем. Дар инҷа бозиҳо ҳастай, аз тарафи дасти чап нишон додагай бозиҳоро, аз тарафи дасти рост бошад нишон додагай ки дар кадом бозӣ чанд қадар танга кор карда мешавад. Барои пуломона гирифтан кэш-аутро интихоб мекунем. Дар баланси ман ҳозир 0.29 сентай ва ба курси танга боша 1450 танга ҳай. $1 5000 танга мешавад, 50 тангаш бошад 0,01 сент мешавад. Пуломона метавонем дар кашлоки PayPal ва Visa бигирем. Минимал каш якум бор $3, дуюм бор $5 мешавад, баъд $10 мешавад, $15 мешавад ва $50 мешавад. Охирон боре ки пул гирифтанӣ мешавад, минимал каш $100 мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.